Салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзони гурӯҳи Ангур ва боғ. Имрӯз 12 сентябри соли 2023 мебошад ва ман қарор дорам дар гармхонаи назди ҳавлигии худам, замини назди ҳавлигии худам дар маҳаллаи Испечаки шаҳри Душанбе. Ва ман қарор дорам ҳозир дар назди ду дарахт. Ин дарахт дарахти лимон аст, хеле ки мебинед хушрӯ бастагӣ ва аллакай ба пухтана сар кардан. Инҷо бинед ҳама пурпури лимон аст. Чӣ бастагӣ, ҳама так ба так лимон бастагӣ. Ва аз ин тарафи ман мандарин аст, мандарини абхазӣ. Бинед чӣ бисёр бастагӣ. Мегӯянд мандарин кам мебандад. Не, мандарин кам намебандад. Мандарин ҳамон вақт ки сину солашро гирифт, нағз мебандад. Яъне ҳамин 5-6 сола шуд, ина бинед, ҳамон ин пури мандарин аст. Ина бинед, ин кам не, ина бинед чӣ бастагӣ. Бинед мандарин чӣ бастагӣ. Мана он танова бинед, ҳама пури мандарин аст, ҳамдиёрони азиз. Мана инҷо пури мандарин. Ин мандарин баъд аз лимон мепазад ва ниҳоят мандарини абхазӣ чӣ хел номи аст. Агар дар Россия равед, тамоми мандарино бошад, абхазки мандаринро дар аввал мехарам. Намедонаму, ба маза ҳаст. Инро вақте ки пухт, ширинияшро гирифт, бениҳоят мандарини ба маза мешавад. Лимон ҳам лимони майер мебошад. Ман ҳамин лимони майер мебошад ва аз тамоми лимонҳо ин лимон ба маза аст. Назар ба лимони туркӣ, мана инашро бинед чӣ хел бастагӣ. Ина бинед чӣ хел бисёр бастагӣ. Назар ба лимони туркӣ ин лимон ба маза аст. Инро бинед чӣ хел дар инҷо бастагӣ, сараш хам шудааст. Аз вазна так ба таки лимон аст, аз вазна сараш хам шудааст. Ба ин баргое ки зард шудааст мо аҳамият наметиҳем, чунки тирамо шуда истодааст, вақти пухтанаш шуда истодааст. Ман об додагӣ будам як ҳафта пеш инро. Ин баргои зардаш мерезад ва боз барг мекунад, бемалол барг мекунад. Нукаш буромада рафтааст аз гармхона, мо вайро кашида поён метиҳем ки то сараш хам шавад. Ман ҳаминам наркин буд, бинед, ман ҳамин наркин буд ва наркинро мо сарашро намондем боло рафтан, хам кардем. Наркин мана дуюм солда бас, бинед чӣ хел зуд. Ҳавайро ҳам мо поён мекунем, мебандем. Соли оянда мебандад, худаш сараш хам мешавад. Ҳамдиёрони азиз, бо як чиз дигар нишон диҳам. Мана ин ман пайванд кардагӣ будам дар ҳамин дарахти лимон. Ман пайванди апелсин кардам. Аз ҳамин қадар пайванди ман якташ гирифт, мана дигарош нагирифт. Мана дигарош хушк шуд, дигарош мана хушк шуд, якташ гирифт. Бо мақсаде ки ин тез калон шавад, ман мана ин аз лимон берун буромадагиашро канда мегирам ва қувватро ба ҳамин метиҳам, чунки ҳамин тезтар калон шаваду ба зимистон тайёр шавад. Ин апелсин аст, як дона бастагии ман. Мана дидед ҷои бастагиашро, ҷои пайвандашро. Барои ман кифоя аст ки ҳамин якта гирифт, ҳамин якта калон мешавад дар инҷо. Ин мандаринро ман аз апелсин, ин апелсинро ман аз Данғара овардам. Акнун таъриф карда будам, апелсини сурх, дарунаш сурх мешавад ку, кровавый апелсин мегӯям, аз ҳамон гуфта овардам. Мана ҳамдиёрони азиз, боз ҳамин лимонҳоро мебинам, завқ мекунад бастани инҳоро. Ин ҳоли зард шавад, ман ба шумо навор нишон диҳам ку, ҳама ин тиллогӣ мешавад. Ҳамаи ҳамин ранги тиллогӣ зард мешавад. Ин як намуди зоҳирӣ, як намуди базебӣ мешавад ки мондан гиред. Ҳамдиёрони азиз, бо чӣ гӯям ба шумо? Бо зард ки шуд, бо ба шумо нишон метиҳам. Хонатон лимон кунед, лимонро ҳама ҷода хунук зад. Имсол лимон дар бозор аллакай 23 сум. Лимон камчин мешавад ба монанди ангур. Худои таоло ба мо имсол хунукӣ сахт набиёрад, ки деҳқон талафот набинад, бозори мо пур мешавад. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед, бо гурӯҳи Ангур бошед. Агар ҳамин навори ман маъқул шудагӣ бошад, якта поделиться ҷиқед, якта лайка монед. Ман мехоҳам ки чӣ қадар бисёртар ҳамин ё рафиқҳои шумо ҳам шомили гурӯҳи мо шаванду тамошо карда ҳаловат баранду завқи ҳамин ниҳолпарварию завқи ҳамин кор пайдо шавад дар ҳар як ҷавонмарди тоҷику. Лимон кунанд, апелсин кунанд дар хонашон, як камтар ҷо бошад гармхона кунанд, меҳнат кунанду буромада дар кӯча чақчақ карда нашинанд, бефоидау меҳнат кунанд, хонаҳошонро пур кунанд, анборшонро пур кунанд. Вақте ки хонаи ҳар як кас дар лимони худаш шуд, ангури худаш шуд, зардоли худаш шуд, бозор ҳеҷ кас мо намеравем ва бозор арзон мешавад. Ва одамое, ки дар сексияҳо мешинанд, дар хонаҳо мешинанд, бо нархи арзон мехаранд. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед, бо гурӯҳи «Ангур ва боғ» бошед, дарсҳои моро омӯзед. Ман ҳамон вақт ба шумо дарс оиди ҳамин чизе, ки медонам, аз калаи худам ба шумо метиҳам. Чизе, ки дигар олимҳо медонанд, рафта аз олимҳо гирифта ба шумо метиҳам. Чизе, ки туркҳо медонанд, рафта аз туркҳо гирифта ба шумо метиҳам. Ҳамин хел, ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед, бо гурӯҳи «Ангур ва боғ». Лайк ва поделиться ро фаромӯш накунед.